خیلی باشه بونوز بزنه بره و باید کم شوا و کم بره. Naimov Ahmadsho, Leon Fight Club. Varzișgaru Dovaron, gӯш кунед. ҳисоби ки дар толури варзиши монози гармаи мусобиқа кам дер гузаштестай коллегаи Доварон ба хулоса омадан ки мусобиқаи гузаронданам 2 минутӣ мемонем. Як раунд солҳои 2003, 2004, 2001, 2002 2 минутӣ вақт мемонем ки баъд мураббиё даво накунед. ҳаматона гуфтем. дар майдон Наимов Аҳмадшо Леон, Каримов Сироҷиддин Боймуродовдин. Баъд аз он тайёрӣ бинанд Саидов Исфандиёр Динамит, Давронов Аҳмод Амон Деҳқонбача. Баъд аз ин ҳозимаи тайёрӣ бинанд Саидов Исфандиёр Динамит, Давронов Амон Деҳқонбача. варзишгарои ки раномошона хонанд ба майдон биёед, тайёритонам ҷа бинед. Сефон Сор. Саидов Исфандиёр Динамит. Дар татами рақами 2 варзишгари кунҷи Кабуд Абдуллоев Аҳмадшо аз толори Давронов Амон Деҳқонбача. бо усули нокаути техникӣ ғолиби муҳориба дониста шуд.